رشدی соҳаи пахтакори، таъмини нақшаҳои истеҳсоли пахта ҳамчун ашёи пурқимати саноати аз заминаҳои мусоидат ба рушди соҳаи саноати сабук ва баланд бардоштани иқтидорҳои содиротӣ аз ин ҳисоб аст. соли ҷорӣ дар вилояти Суғ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои пахтакор майдони кишти ин зироати техникӣ зиёд карда шуд, ки ба ин васила ба зиёд гаштани ҳаҷми истеҳсоли пахта заминаҳо гузошта шуданд. Аҳли хочагиҳои деҳқонии ноҳияи Зафаробод имсол дар майдони 11160 гектар пунбадона кишт намуда барои ондани ҳосили хуб ноил гаштанд. бино ба маълумоти фаврии рафти истеҳсоли пахта ва вориди он ба коргоҳу ҷамъиятҳои пахтатозакунӣ аз оғози мавсим то ба санаи 25 октябр 21877 тонна пахта ҷамъоварӣ гардидааст. он 21505 тонна ба коргоҳҳои коркард ворид гардидааст. дурнамои истеҳсоли пахта имсол 29735 тонна муқаррар карда шуда, аҳли хочагиҳои пахтакор баробари 72.3% нақшаи солона пахта истеҳсол намуданд. тибқи таҳлилҳои мутахассисон ҳосил ҳоло фаровон аст ва ҷамъоварии саривақтиву беталафи он имконият медиҳад, ки ҳадафҳои нақшавӣ таъмин гарданд. барои ноил шудан ба рушди пахтакорӣ ҳамкории хочагиҳои деҳқонӣ бо корхонаҳои коркарди пахта муҳим аст. дар ноҳияи Зафаробод соли 2021 аз 11 коргоҳу ҷамъиятҳои пахтатозакунӣ 9 корхона фаъолият дошта. дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ ва маблағҳои сармоявӣ ба хочагиҳои пахтакор дар марҳилаи кишту парвариш ва чиниш пахта қабул ва коркард мегардад. аз ҳаҷми умумии пахтаи истеҳсолшуда то имрӯз 857 тонна ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асади Зафаробод, 1010 тонна ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Заррин, 500 тонна ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фаронак, 7080 тонна ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Зафаробод Инвест, 1940 тонна ба ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Мирзо Шавкат ва 1950 тонна ба ҷамъияти Ховари Умед ва 5630 тонна ба ҷамъияти саҳомии кушодаи ДСМ-19 ворид гардидааст. пахтаи воридшуда бо талаботи меъёрӣ аз коркард бароварда мешавад. ба алҳол дар ҳамаи корхонаҳои коркарди ноҳияи Зафаробод коркарди пахта ба роҳ монда шуда нахи соф истеҳсол мегардад. ҷедимема асади Зафаробод ҳамин сол то ҳамин рӯза 274 тонна пахтаи хом қабул кардем. аз амин 218 тоннаша коркар кардем. 76 тонна тола истеҳсол кардем. то ҳамин шаби рӯза ҳар рӯз 25 тонна 30 тонна қабул карда истодем. соли 2021 ба пахтакорон соли аз ҷиҳати иқтисодӣ ба манфиат омад. қимат шудани арзиши хариди пахтаи хом дар соли 2021 боиси ҳавасмандии пахтакорон ва саҳмдорону кӯмакчиён дар давраи чиниш гашт. корхонаҳои пахтатозакунӣ дар ҳамин марҳила 1 килограмм пахтаи хомро аз хоҷагидорон бо арзиши аз 11 сомону 20 дирам то 11 сомону 50 дирам харидорӣ менамоянд, ки ин раванд боиси даромаднокии иқтисодии хоҷагидорону пахтакорон аст. барои қонеъ намудани талаботи корхонаҳои соҳаи саноати сабук, ресандагӣ, бофандагӣ, дӯзандагӣ, нахи софи истеҳсоли корхонаҳои худӣ кофист. ба алҳол корхонаҳои соҳаи саноати сабуки вилояти Суғ асосан аз корхонаҳои пахтатозакунӣ нахи соф харидорӣ менамоянд.